Сафаре ба сари Хосор, диёри писандидаи ҷаҳонгардон дар ҷанубу шарқи Тоҷикистон. Ин ҷо тобистону тирамоҳ меҳмонӣ зиёд дорад. Дар ин самт асосан мошинҳои сохти шӯравӣ мусофир мекашонанд. Роҳҳояш сангину душворгузар буда, гоҳо сангобро убур мекунанд. Аслиддин, ронандае ки 20 сол дар ин роҳ кирокашӣ мекунад, хабарнигорони Радио Озодиро ба сари Хосор мебарад. Сари Хосор дар ноҳияи Балҷувони вилояти Хатлон бо шаршараи номдор ва дарахтони кӯҳансолаш машҳур аст. Ин минтақаи дурдасту кӯҳистонӣ дар 165 километрии ҷанубу шарқи Душанбе ҷойгир буда, аз маркази ноҳия 40 километр фосила дорад. Сокинони маҳаллӣ мегӯянд, ки сайёҳони зиёди хориҷӣ ба тамошои сари Хосор меоянд, вале хидматрасонӣ ва зерсохторҳо барои ҷаҳонгардӣ дар сатҳи хуб нестанд. Даромади аслии хонаводаҳо боғдорӣ, кишоварзӣ ва чорводорӣ аст. Аз ҳудуди 8000 аҳолии ҷамоати сари Хосор 294 нафар аз ҷавононаш ба муҳоҷирати меҳнатӣ рафтааст. Зиндагӣ дар ин ҷо бо ҳамон шеваи 60-70 сол пеш мондааст. Тағоимурод Ятимови 95-сола аз деҳаи Шаҳидон, маркази сари Хосор, аз аввалин тракторчиёни ин диёр буда, мегӯяд, сахтиҳои зиёдеро пушти сар кардааст. Ӯ рӯзҳои мо дидем, нон набуд, одамо мебурданд, фарзандошро обда мепафтанд. Рӯз хидмат намезгар мерафт, чо нон меёр метад? Инҳоро мо ба чӣ дидагӣ? Алал хусус мара модарам, момам, модарам маҷбур мекард, ки бар бачата обда партод. Мо чо меорем, худмон мембрем. Чӣ хел модар чӣ хел мебара, мебара балои бо мегирад. Ин марди бознишаста сабаби дарозумрияшро дар зиндагии хуб, табиати зебо ва истеъмоли гиёҳҳои нодири деҳааш медонад. Ин кӯҳистон хосиятш намеяд. Мардум умри дароз мебинанд, кам касал мешаванд, ҳама солиму бардаманд. Ҳам гиёҳҳои шифобахш истеъмол мекунанд, ҳам меваҳои тару тоза мехӯранд, боду ҳавои тоза. Ина гоҳҳо мераванд, дар адир мечаранд, шири ҳама витаминаю. Ҳамин қишлоқ иттифоқ бошад, зиндагишам пеш меравад, ҳамаш рафтуомад нағз мешавад, ҳамсояшиншам ҳамин нохушӣ ки бошад, хунаи ҳамсоя нара, ӯ хунаи ту нара, чӣ мешавад? Ҳама тинҷи ором, ҳама рафтуомадшон нағз, ҳама ки қурутов мекунанд, чӣ мекунанд, фарёд мебаранд, ба вақти хуш мехӯранд, дуо мекунанд, мехӯранд, бо меоянд. Мегӯем ки 18. Фарзандони ин ҷуфти бознишаста пайи рӯзгор ба шаҳрҳо кӯч бастанд. Инҳо дар деҳа монданд. Нерви тоза мекунӣ, гуфти чи чой об авқот мекунӣ, мехӯрӣ ва пай корут мехезӣ. Ями дина худам ай тай тута ду тавақту чинда. Тобистону тирамоҳ инҷо серкор ҳастанд, кор мекунанд, то зимистон роҳат дошта бошанд. Мавсими тут ва ҷамъоварии ҳосил занон ширинӣ ё шинӣ мепазанд. Ин тутро лухӣ ё тути донадор мегӯянд, ки дар табиати сари Хосор зиёд мерӯяд. Тоҷинисо Розиқова, сокии деҳаи Шомша, серкор аст. Бояд ҳосили имсолаи тутро то охир ҷамъоварӣ намуда, ширинӣ таҳия намояд. Чодарда мешапем се-чор тавақ тавақ ва дар дег мерезем. Ду сатиҳои дигар меҷӯша. Баъд дар ҳамон чиё медозем. Дар он тавақҳо медозем, латаб меполонем, амуро баъд бупона тоза кишид, баъд мерезем, мекоем, хеле тайёр мешавад. Хеле дорои дар моҳи декабр, январ баъд мебарам бачаҳо дар бозорҳо мефурӯшанд. Чанде ба ҳамин чи бозор боша мефурӯшанд, баъд гуфтигапҳо зиндагимон бисёр шай ҳамин туту ширинӣ ва меояд. Файзалӣ Шарифови 92-сола, сокини деҳаи Муҷа, як умр кишоварзу боғдор будааст. Солҳои сахте, ки пушти сар кардааст, дар хотираш мондаанд. Одамои дар райони нагуна мекунанд, ҳар кадоме амо 200 грамм норма хлеб доштанд. Тамом. Дигар набуд. Ба дараҷаи нагуни пат буд, ки хеле одамо ай гушнагӣ аз дунё рафтанд. Дим нон ҳами тутай. Дим нон тоҷик мардумран дим нон ҳами тутай. Ан ҳамира бузург истифода мебурданд. Ҳамин тута. Баъд муҳаббат бисёр ба дараҷа олӣ буд ба ҳамдигар. Ҳамсоят медошт, иш надошт, иша медод. Муҳаббат буд, да? Ба гуфти сокини кӯҳансол, солҳои 1941 ва чанд соли баъд шоҳиди гуруснагии мардум шуданд. Дастархонда тамоми нӯшу неъмати дунё ҳастанд. Мумкин ки дастархонае ки ҳозир мо дорем, мумкин мири барҷон надошт. Надошт. Он сархоне пеши мо муҳайёй, мири барҷон сархон набуд. Тоҷинисо Розиқоваи 89-сола аз сари Хосор ёд дорад, ки бо хонаводаҳои нодор кӯмаки ғизоӣ мекарданд. Гандум мекардем, медравидем, мекутидем, ҳамаи хонаи мо меоманд, гандум мебурданд, одамои гушна. Хай ба давлат савлат расидем. Чархаи осиёб чархаи зиндагии мардумро мечархонад. Осиёби обӣ дар деҳаи Моҷаи сари Хосор 80 соли ахир хидмати чанд деҳаро мекунад. Адолат Холова кор дар осиёбро аз падаршавҳараш омӯхта, зиндагии хонаводаашро бо осиёби меросӣ пеш мебарад. Осиёби обӣ аст. Осиёби обӣ аст. Орди мо орди нағз аст, назар ба орди наи суетӣ беҳад нағз аст, барое ки об нонаш мулоим нест камтар. Агар тобистон аст, ози об камтар, ҳисоби об камтараш камтар сустар медиҳем. Баъд мешавад як рӯзе ки як ду қобча мекунем, на вақте баҳор бошад як се қобча мешавад, барое ки ҳинда об сертар аст. Ина деҳҳои Шайдон меган, Боғи Зоғон меган, ана Даштаро меган, Қади боло меган, ами деҳои дур дур меояд. Миян орд мекунанд осиёби мода. Дар ивази кормон ами пиёзай, ягон картишка ҳай. Ами дар ивази кормон агар мисол пулу чиз набошад, амира ме чӣ мекунем. Баҳор об зиёд мешавад. Ин осиёб дар як рӯз то 6 халта гандумро орд мекунад. Ҳоло об ба заминҳои кишт меравад. Кори осиёб кам мешавад. Дар ин минтақа ҳудуди 50 осиёби обӣ кор мекунад. Кори онҳо аз об вобаста аст. Агар оби чашмаҳо фаровон бошад, кор хуб аст. Агар об кам бошад, иқтидори осиёб низ кам мешавад. Боғигул Сабзалиева, зани 65-сола аз деҳаи Шаҳидон, на танҳо сабзавоту донагӣ, балки қуруту масхаро барои зимистон захира мекунад. Хеле деҳқон мекунем, кардишка мекунем, пиёз мекунем, мегирем, мехӯрем, ҳеҷ ҷо намерем хариданӣ. Хак рӯғану ордмона мехарем. Як гов мекунем, гӯшти гов мефурӯшем, буза мефурӯшем. Мекунем, мегирем, ҳамин рӯзмона мезгаронем. Зиндагида меҷимем, бекор наместем охи. Фақат айдами кор, меҳнат, огород ку, луби ку, кадишка ку, пиёз ку, шова ку, ям тари мекунем, раҳ мегардем. Ям тари кор мекунем, чӣ кор кунем? Мекашам, мекашам, ҷамъ мекунам, намакмол мекунам, об мегардам, маскара мекашам, об мегардам, дар сатил ҷамъ мекунам, як 4-5 мекунам, баъд ӯро об мекунам, равғани зард мекунам, захираи зимистона барои қурутоб мекунам, мерава дига чӣ кор қурут мона, хаям қурут обша метронем, дар халта мерем, халтагардон мекунем, мемонем 2 рӯз мезгара, баъд бо мечиконам. Гӯша мепӯшонам, онҷа чунки ғайд пай нашава. Як сатил равғани зард мекунам, ай 2 гов. Чанд чи ина метари меҳмон меофатим, маска мекунам, хай мекунем, қатъи гулако мехӯрем, ширчой мекунем, оталасведак намедозӣ. Ина мера бо гӯша туфу гире мекунӣ, ҷамъ мекунӣ, мекашӣ, равғани зард мекунӣ. Ҳамин сола хай як сатил равғани зард мекунам, бо зимистон кишид чира шид, бояд ӯра нун кунам, мардума бутам. Хайр садақа кунам. Деҳаи Шомша 7 хоҷагӣ дорад. Аз ин ҷо 9 ҷавонаш ба муҳоҷирати корӣ рафтааст. Бобоҷон Обидови 54-сола, ки беш аз 100 гектар замини хоҷагии деҳқонӣ дорад, мегӯяд, танҳо бо кишоварзӣ зиндагӣ пеш намеравад. Фарзанди ӯ низ дар муҳоҷират аст. Шукр, бачамон Россияда аям ки мешавад, бо ай тарафам ҳаста бачамон Россияда як чанд сол шид, бо ӯам ёрдам мекунад. 7 хоҷагием, ай хонаи махаята, дигарош на як таю ду таям хеле 9 нафари бачаҳо, яъне чӣ дар Россия. Барои ки ба як кор иҷа тоқа гуфтам, ку иҷа ҳамаш нағз не, ками раҳ ки нест. Барои на ба як балҷон рафтани мо охи як қобчакач ё 2 қобчакачка мебари 50 сум як раҳ пули мо камтар вазминтар. 50 сум одамай 20 сум қобча. Бида камтар хай раҳмон шароитмон вазминтар. Набошад дигаш хай нағза. Мардуми деҳот зиндагии хубро ба боду ҳаво вобаста медонанд. Агар соли хуб ояд, зиндагӣ хуб мешавад. Зиндагӣ дар деҳа хуб аст, агар соли хуб биёяд. Имсол барои Бобоҷон Обидов соли хубе набуд. Ҳосил кам аст. Тағйирёбии иқлим ҳамин сол ки омад ки дарахтонро ҳамаро сармо зад. Дарахтои чормағзе буд ки 5 сола 6 сола дарахти чормағз оварда шунонда будем японӣ. Ҳамин сол ина дарахтои лави рахта дидӣ абр омада чормағз аз замин боз сабз шидан. Ҳамво 1 сола нем 6 7 сола будан қоқ шидан. Ҳамин сол ҳамин хунукида нав ина бо аз замин бо ҳам қадари чида. Раҷабмоҳ Қурбонова ҳамроҳи фарзандонаш кишоварзӣ ва боғдорӣ мекунад. Баҳор ба ин бошгоҳи саҳроӣ омада, ҳосили кишоварзӣ ва боғашро ҷамъоварӣ мекунад. Охирҳои тирамоҳ ба хонааш бармегардад. Ҳосиле ки қарор аст ҷамъоварӣ кунад, ӯро қаноатманд намекунад. Таъсири сардии ҳаво ба ӯ зарар расонидааст. Саҳар барвақт мехезам, гов мечӯшам, дег да меёрам, шира мерезам, мепазем, мевардорем. Бо бачаҳоро авқота мекунам, мехӯранд. Мехезам, ай пай коршо мешавад. Ҳосил мисол мегӯм суста, ҳечи надорам. Ҳосил корна ҳосиломон хушрӯ буд. Олча банда буд, гелос буд, сев буд, ҳама чиз чормағ буд. Имсол ҳечи нест. Чизомон сустаем. Сард шуда. Зимистон сахт омад. Боз набара нигоҳ кун, тут пута мара сар заги. Нест. Соҳибназар Муродов, сокини деҳаи Мулоконӣ, мегӯяд, ки имсол рӯ ба занбур ва асал овардааст, чун ӯ низ мисли дигар кишоварзон ҳосили хубе нагирифтааст. Деҳа ҳама вақт баракат дорад, бебаракат нест. Кадом ҳолати дунёӣ бошад. Хай имсол тасодуфан имсол моҳи январ, феврал бас хунукиҳои вазмин гузашт, беҳад залал шид, ҳамаи мева сар зад, хок шиданд, бисёр гелосову дигар дарахтҳо хок шиданд. Мисол сеҳои адир не ҳозирам ба ҳар зира ба чени ризқи рӯзӣ ҳаст, ҳозирам таки не надоранд, камтуме доранд, мешавад ризқи рӯзӣ. Ай заминҳоро карчка кунӣ, дигар намуди ҳосил на луби, хоб, каду, тамоми намуди ҳамин маҳсулотҳоро мешавад кади. Ака бисёрам мешиде ки ба чи наму оилаи худа ҷамъ ғир мекунӣ мекунӣ, хай зудча бо ба савдо мебурӣ. Деҳаи Дашта бо дарахтони бузургаш овозадор аст. Ба нақли мардум, ин дарахти чанор беш аз 1000 сол умр дошта, замоне дохили чанор ҷои равғанкашии мардуми деҳа будааст. Ана тай ҳами қати чи барзагов амхе галагов мекардай, галагов мекардай. Ани санг аю пара бурумаги, аю параи чанор дидаем ҷа. Уштими кати аю бурумадаги. Ана иҷа пузои аму пузои сафолишон дар руған чи бизан торе. И чуқур буди таи. Ови қасол ами муҷикам ки будан и пур шида. Ва мо ҳам қиргитем тозаш кему барои нами дастомани сайҳо. Дигар намедонем, мегам гишна ки мемондем, баъд чӣ мемонем, ҳамҷода хов мекунем, мега гирда мега. Ана гирда ҳамҷа бозӣ мекунем, су мекунем, мега вақте аскар меомад, мега мерехтем гирда ҳамҷа ба ҷо мешидем. Бо усу ки мере, бо мебурем ҷа бозӣ мекунем. Ира таърихша ҳеч ка намедонам. Ира ина 5 та чанорай, унауш зурворай, шонизоим баландпарвоз мегам. Роҳ аз маркази ноҳияи Балҷувон то сари Хосор душворгузар аст. Зимистону баҳор, ки барфу борони зиёд мешавад, ҳаракату рафту омад низ душвор мегардад. Ин чархофалак нерӯи барқро тавлид мекунад. То замоне ки мечархад, хонаҳои мардум рӯшан аст. Корашон аз об вобаста аст. Об бошад, барқ ва рӯшноӣ ҳаст. Аз 1045 хоҷагии Сари Хосор 700 хоҷагӣ барқ мегиранд. Боқимонда аз ин нерӯгоҳҳои хурди хурдсохт барқ мегиранд, ки танҳо барои тамошои телевизион ва рӯшноӣ будааст. Абдумутолиб Раҳмонов дар хона гулпарварӣ мекунад, вале духтур аст, замони ҳама намуди беморонро табобат мекард. Ма ба тамоми корҳои медицина, ҷарроҳиҳои хурд, ма ба тамоми чи дар даст мезанем. Шикастагӣ, баромадагӣ, мисол хунравӣ, сӯхтагӣ, тамоми корҳо, тамоми кори мисол таъҷилие ки ёрии аввал расондан дар коре ба ҳамон бемор, мо ҳамаи корҳоро айбдаш мебуромада мекунем. Пештар беҳад зиндагиам вазмин буд, кори духтурам ки дар як деҳаи дурдастаи мисол марказ кору фаъолият мекунад, бисёр вазмин буд. Барое ки мо маҷбур мешудем ки ба тамоми соҳаҳо даст занем, соҳаҳои духтурида. Мисол як кас ҳозир чашмаш мисол захм мебардорад, мебиёд, нам мо бояд ҳатман кӯмаки худро ба ӯ бирасонем. Мо нагем ки мо терапевт пеши глазной буд. Ҳамеша шароити вазмин буд. Дар ҳолатҳои таваллудот ёрдам мекунем, хунравиёд ёрдам кардагем, тамомишда беҳад вазмин буд. Ҳозир назд ба солҳои пешин беҳад соз шуда, раҳму нақсар шудагия. Ҳоло дар Сари Хосор беморхона, таваллудхона ва беморхонае барои кӯдакони фалаҷи минтақаи Кӯлоб фаъолият мекунад. Мардум мегӯянд, дорухона доранд ва назар ба солҳои пеш дастрасиашон ба хадамоти беҳдоштӣ беҳтар шудааст. Деҳоте ки он ҷо аҳолиаш камтар аст, мактабҳо фаъолият намекунанд. Хонандагон ба ин интернати назди мактабӣ меоянд ва то кушодашавии роҳҳо ин ҷо мемонанд. Дар маркази ҷамоат мардум ба дорухона ва китобхона дастрасӣ доранд, вале сокинони деҳоти дурдаст наметавонанд ҳар рӯз ба маркази ҷамоат биёянду харид кунанд ё китоб бихонанд.